агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 24 апрели соли 2024 хабар дод ки муовини раиси ноҳияи шаҳри Туз Комилҷон Мирзо Бадалзода ҳангоми гирифтани пора ба маблағи 5000 сомонӣ ё $450 амрико дастгир шудааст. боздошти Мирзо Бадалзода тоза рӯзи 18 апрел дар дохили мошинаш сурат гирифта, бино ба фарзияи тафтишот ӯ ба ҳайси раиси комиссияи даъвати ноҳияи шаҳри Туз ин маблағро барои аз хидмати ҳарбӣ озод кардани даъватшавандае ки дар Русия қарор дошт тама кардааст. ба муовини амакнун метавон гуфт собиқи раиси ноҳияи шаҳри Туз ҷаримаи ҳангуфт ба маблағи қариб 1 миллион сомонӣ ва ё то 7 соли зиндон таҳдид мекунад. худи Комилҷон Мирзо Бадалзода ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд. вале маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия бархе ҷузъиёти ин парвандаи пурсарусадоро шарҳ доданд. бино ба фарзияи тафтишот саҳнаи 18 апрели соли 2024 шаҳрванд АС бо ариза унвони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон муроҷиат карда хостааст то нисбат ба муовини раиси ноҳияи шаҳри Туз Мирзо Бадалзода Комилҷон чораҳои қонунӣ андешида шавад, зеро ӯ ҳамчун раиси комиссияи даъвати ноҳияи шаҳри Туз ҷиҳати иҷро намудани амали муайян, яъне барои аз адои хизмати ҳарбӣ озод намудани даъватшаванда ки он лаҳза дар Федератсияи Русия қарор дошт, маблағи 5000 сомониро ба сифати пора талаб кардааст. агентӣ меафзояд худи ҳамон рӯз аз ҳисоби кормандони мақомот гурӯҳи фаврию тафтишотӣ таъсис дода шуда дар натиҷаи гузаронидани амалҳои зарурӣ Мирзо Бадалзода дар ҳудуди ноҳияи шаҳри Туз ҷамоати шаҳраки шаҳри Туз кӯчаи Исмоили Сомонӣ баъди аз шаҳрванд гирифтани маблағи 5000 сомонӣ дар дохили мошинаш дастгир карда шуда, маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ ёфта гирифта шуд. вобаста ба ҳолати мазкур рӯзи 18 апрели соли 2024 нисбат ба Мирзо Бадалзода бар асоси моддаи 319 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди бабз гирифтан татбиқ гардидааст. агентӣ гуфт тафтиши пешакии ин парванда идома дорад. қисми 2 моддаи 319 барои аз ҷониби шахси мансабдор гирифтани пора ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 5475 то 12775 нишондиҳанда барои субҳо, яъне ба маблағи аз 394200 сомонӣ ё тақрибан $36000 то 919800 сомонӣ ё беш аз $84000 ва ё маҳрум сохтан аз озодӣ аз 3 то 7 сол таҳдид мекунад. дар рӯзҳои охир ин аллакай дуюмин ҳолати боздошти мансабдори баландпоя дар ноҳияи шаҳри Туз барои ҷиноятҳои коррупсионист. агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон рӯзи 18 апрели соли 2024 хабар дод ки ҳангоми гузаронидани санҷиши молиявию хоҷагидории литсеи касбии техникӣ муайян гардид ки Ёқубӣ ва шарикони ӯ дар асоси ҳуҷҷатҳои бараъло қалбакӣ омода шуда ба номи 69 нафар ғайриқонунӣ кортҳои бонкӣ кушода ҳар моҳ ба номи онҳо ҷамъ маблағи 470583 сомониро ҳамчун музди маош гузаронида, сипас тавассути банкоматҳо ин пулҳоро нақдӣ кунонда гирифта маблағи ба дастовардаро ба манфиати шахсияш сарф карданд. бар зидди Ёқубӣ ва шарикони ӯ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 245 қисми 4 банди б тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург ва 323 сохтакории хидматӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда, парвандаи ҷиноятӣ баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ба додгоҳ ирсол гардидааст. Тоҷикистон аз кишварҳои фасодзадаи ҷаҳон ба шумор рафта, имсол бо ҳамагӣ 20 имтиёз ки пасттарин нишондод дар таърихаш аст, дар радабандии индекс ё шохиси фарогирии коррупсия дар соли 2023 якбора 12 зина поинтар фаромада, дар байни 180 кишвар дар зинаи хеле пасти 162, яъне дар байни 20 кишвари аз ҳама фасодзадаи дунё ҷой гирифт.